Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза, бародаро, буққаҳои калон, буққаҳои майда аз бозори Хуросон Уялиай. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед, як дона лайка биҷиқеву дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед. Иншоалло, беҳтарин буққаҳоанд. Видеоро то охир тамошо кунед, як дона лайка фаромӯш накунед, бародаро, дар як комментария ҳатман бинависед. Дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед. Мо кӯшиш мекунем, ки иншоалло инта баҳри шумо беҳтарин наворҳо кунем. Худо нигаҳбонтон бошад, бародарои азиз. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Ина, бародаро, буққа 7300 сомонаш мегӯяд, да 7000 чанд надодиш? 7150 да додагиш нест. Буққа барои боқидан. Иша чанд гуфти, акаҷон? 8500 сомонӣ ни буққара мега. И бозор ягон нарх кард? Оли чӣ накана? Иша чи, яка? Ишам 8500-ш мега, бародаро. Буққаҳои фарбе, фарбе барои боқидан, бой боқишу мақсад фарбира местана барои боқидан. Ина, бародаро, буққаза оҳо 8500 сомониш мега. Бозор чанд чикар, ака? Бозор ҳафт. Тақрибан то чанда канаш? Ҳафт, ҳафт ним. Ҳафт, ҳафту ним, бародаро, бозор каис асташ, додагиш. Чанд гуфти, ака? Ишам 8500 мега. Бозор чанд чикар, ака? Ҳарчи якамон ҳафту ним, ҳарчи ҳафту ним, ҳафту нимӣ кардам, бародаро, додагишу нест. Ина, бародаро, буққаи ала 17 000 сомонӣ. Ҳабдаҳ та шуд, яка? 17 000 сомониш мега. Бозорда 14 000-ш кам, бародаро, додагиш нест. Буққаи калон дар бозори Уялӣ. Бародаро, буққаи алаи калон 17 000 да 14 000 додагиш нест. Буққара бинед, бародаро. Ина, бародаро, буққа ира чанд сум мегӯя, ака? 11 000 сомониш мега. И бозор ягон нархш кард? 9100, 9200, бародаро, бозор кайс асташ, додагиш нест. Буққара бинед, бародаро, буққаи фарбе барои боқида намешавад. Ёздаҳ ҳашт мега, да 9100, 9200 додагиш нест. Ина, бародаро, буққаи ала ира нархша чанд гуфти, ака? Понздаҳ, 15 000 сомониш мега. И бозор чандиш кард? Бозор чандиш кард? Бозор да, бародаро, 12 000 сомониш кардсан, надодаис асташ. 15 000 сомониш мега. Ина буққара хутон бинед, буққаи алаи беҳтарин. Ина, бародаро, буққа ира чанд гуфтӣ? 9000 сомониш мега. И бозор чанд чикар, ака? 7500, бародаро, карайсанаш, додагиш нест. 9000 сомониш мега. Буққара хутон бинед, бародаро, да 7500 надодаис асташ. Буққа ёшай савдош карайсан амҷа, надодаис асташ да 7500. Ина, бародаро, буққаи фарбе сездаҳаш гуфти, ака? 13 000 сомониш мега. Буққара хутон бинед. И бозор чанд чикар, ака? Дувоздаҳ ним. Бозорда дувоздаҳ нимаш кан, додагиш нест. 13 000 сомониш мега буққаи фарбе. Ина хутон бинед, бародаро, 13 000 сомонӣ да дувоздаҳ ним додагиш нест. Ина, бародаро, буққара 7000 сомонӣ мега, бозорда 6400 шикан. Буққа гизала яки 7000 сомонӣ да 6400 додагише, бародаро. На бародаро буққаи аъла 7300-ш мегӯяд. И бозор чанд чӣ кард? 6400, 6500 бародаро бозор кайс ҳастеш, додагиш нест. 7300-ш мегӯяд. Ина бародаро буққара буққаи фарбе аъла. Ина бародаро буққа ина нархи чанд путака? Ира 6000. 6000 сомониш мегӯяд. Бозор чанд чӣ кард? Ягон нархш кард? Бозор 5.5 кадеста. 5.5 бародаро бозор кайс ҳастеш, додагиш нест. Бародаро буққа 6000 сомониш мегӯяд, дар 5.5 додагиш нест. Ина бародаро буққа ёша 6200 сомониш мегӯяд. И бозор чанд чӣ кард ака? Бозорда 5500 чӣ кард бародаро, додагиш нест. 6200 сомониш мегӯяд буққа. Ира чанд мега акаҷон? Ҳамухая 6200 мега, бозорда 5.5 кандиша бародаро, додагиш нест. Буққаҳои ёш барои боқидан. Ина бародаро буққаи калон 13200 гуфта эсанаш, дақиқа додагиш нест. Шумо чанд чӣ мега ака? 13.5. 13.5 ҳазор сомониш мега, дар 13200 надодаис ҳасташ. Бародаро буққара фармиша бинед. Буққаи калон 13.5 ҳазорш мега, дар 13200 надодаи кишай. Ина бародаро буққа ира чанд гуфти нархша? 10600 сомониш мега бародаро. И бозор чанд чӣ кард? 9300? 10300 бозорда бародаро 10300-ш канд, додагиш нест. 10600-ш мега, дар 10300 надодагиш. Буққаҳои калон. Худшон гирифтан. Ина бародаро буққаи аъла чанд мегӯй нархша ака? Бозор кад чӣ шумо мегӯед? Бозор 7.5 ҳазорш кад, додагиш нест. Шумо чанд чӣ мегӯед ака? 9? Акам 9000-ш мега бародаро, бозорда 7.5 ҳазорш канд, додагиш нест. Ина буққаи аълаи фарбе бо барои боқида намешавад бародаро, и буққаи ёша ёле. Ина бародаро буққа 11000 сомониш мега. Бозор чанд чӣ кар ака? Бозорда 10200 сомониш канд, додагиш нест. Бародаро 11000 сомониш мега. Буққаи фарбе 10200 сомда, додагиш нест. 11000 сомониш мега. Ина бародаро буққаи бура 10000 сом. 10000 гуфтая? 10000 сомониш мега. Бозорда то 8.5 ҳазора каанаш, додагиш нест.